салом дӯстони азиз, тарзи пурра кардану духтани эзори тоҷикӣ. Мо бари эзорро 72 мегирем. Дар инҷо бари эзор 70. Дарозиш бошад 95 мегирем. Ба таи дарз аз боло то инҷа 30 сантиметр мемонем. Таи дарз кати 34 хат мекашем. поёни эзори мо бошад 14-15 мегирем барои таи дарз. хат мекашем хел то инҷа. ака инҷаша хел чуқур мекунем. ранги қолаби бурукбурӣ. акан мебурем. болоиро ду тақсим мекунем. бози ин болоиро ба қади эзор мечаспонем. мо болоиро ба эзор часпондем. акнун поёни эзорро энамихе як қад ду қад амхе ба мошина як рахаи боло як рахаи поён ба мошина мезанем. мо поёнашро таъ кардем. як дарзаи поён, як дарзаи боло. акнун мо ин почаро ба ин поча мечаспонем. инҷа худаш маълуме. инҷа сар мекунем то болоя. ин тарафшо мамихе ай ҳамиҷа то ҳамин болоя медузем. мо почаҳоро ба якдигари часпондем. ин хел шуд. акнун бари эзорро ҳамхе круговой ай поча тои поча мечаспонем. мо бари эзорро духтем, аверлок кардем. акнун болои эзорро таъ мекунем. дарозиашро чун мекунем. навадас 2 сантиметр боло таъ мекунем. аз мобайни дарз намихе таъ мекунем. 1 сантиметр айси 1 сантиметр ҷо монда закрепит карда ҳардуша гирдобагирд медузем. ина дӯстони азиз, эзори мо омода шуд. ина болош кушодасту мобайнаш кушодасту на болош камтар тангтар поёнаш почаи эзор.